Хуршедҷон, билета гирифтӣ хай? бале Мошин амак. гирифтӣ, хона гирифтӣ, ака насиб боша туй мехӯрем, Туй нест, аз куҷо амак туй? чӣ хел туй намешав? Овай суратеро гирифта шабу рӯз тамошо мекардӣ, овай арӯсут нест? та агар сад ҳофизи номиам шай ва ба дигар корҳои соҳибкориам машғул шавӣ, ту барои ман чизе ки вай карда метонад, ту наметонӣ. ҳаёт амия. амакҷон рости гап бениҳоят дӯсташ медорам. модарам низ мегӯяд ба дигар духтарҳо хосгорӣ равем, аммо чӣ илоҷ, дили ман дар дигар ҷост. бадияш ин аст ки ба ман хиёнат охир кард. ба хиёнат карда ӯ сурата чӣ гирифта тамошо карда меистӣ? ай тамошоша рангш парид рафт? очама ёд кардам, амак мерам. очата ёд кардӣ? бале. оча ғаниматай. Хуршедҷон, лабай амак. озима настроенита нағз. Хоб. медонӣ чӣ? чӣ? бегаҳӣ ойликора меорам, нота мегирӣ, хоб. бо настроенита бо вайрон Хоб, мекунӣ. амак. пешай рафтану даму сементора гирифта як ҷо ҳал карда мону, баъд комора заготовка кун, хоб. баъд рӯи сафед. майлаш. хуршеде, хуршедҷоне, хуршедҷон, зиқ нашав, сар боша тоқи бисёра. сари зулфи ту нашуд, сари зулфи дигаре. чӣ гуфтӣ? ба гуфтан осон амак. имшаб барвақттар биен хона мардак. майлаш. кастума биёр занак. хай занак чика хта нигоҳ кун. Ман рафтам. хоб. хайна бачам, хона дар гуфтӣ, бале. мошин гуфтӣ. дуруст. ина соҳиби ҳама чиз шиди бачам. ма Бале, бачам, як келини таҳдон ёфтам. насиб карда боша тари зурай хосгорӣ мерам. ту чӣ мегӯй неочаҷон, бачам? вале зан намегирам. як ду сум кор карда омадагиам. ин маблағора бояд дар роҳи санъат сарф кунам очаҷон. вале очаҷон ҳамаш мешавад. ҳамин санъата ки наз мебинӣ, майли бачам. хай ҳамин дарди дилта ки ба ҳамин бибурорӣ, ҳамин ту хирсан шай майли охи бачам. худованд овозат овози булбул шава ва орзуат бирасӣ. илоҳо Амин. амин. худои меҳрубон чӣ муроду мақсаде дорӣ ба муроду мақсадат худо бирасонад. сафари бехатар бita, кушои шикорат тани саати битяв ба муроду мақсади худоҷон бирасӣ. дуои маи модара худованд мустаҷоб гардонад. Амин. амин ё раббил оламин. ай тарафи мо ягон камбуд нест. ай хуршедҷон, фақат ҳаракат мекунӣ, давомаш ай худи ту вобастагӣ мекунад. фақат хушрӯ бухон, кӯшиш кун. ҳатман. суруди нағз бовар дорам дили мардумда мешина. тайёрӣ? омода шуда омодагӣ? бале, тайёрам. хай ака ози мебинем ку бухон. хоб. хуршеди тоҳирӣ. به عشق بودمو آب عشق بودمو با تو من دل دادم او نفهمیدمو او نسنجیدمو با تو من دل دادم به عشق بودمو آب عشق بودمو با تو من دل دادم او نفهمیدمو او نسنجیدمو با تو من دل دادم دل جان او با قلبی سوزان همه منزل دادم این منزل و این دل او این منزل و این دل بر دل دادم
روز و شب روزگاری من پر شروع گذشت از پیش نظر گذشت و از دور گذشت روز و شب روزگاری من پر شروع گذشت از پیش نظر گذشت و از دور گذشت بسیار دویدم از پی چون عاشق اونک یک خیانت کار مغرور گذشت اونک یک خیانت کار مغرور گذشت به عشق بودم و به عشق بودم و با تو من دل دادم و نفهمیده و نسنجیده و با تو من دل دادم دل جان با قلبی سوزان همه منزل دادم این منزل و این دل و این منزل و این دل بعد دل دادم پنجه من با موی تو شانه نشید دیوانگیم با عشق و افسانه نشید ای زن ترسیدی دیر برامدی من فرو رفت و با آب حیفا که چشمی من با تو هم خانه نشید جواب شد دادم اینه باوریم نمیوید فرو رفت و با آب حیفا که چشمی من با تو هم خانه نشید به عشق بودم و به عشق بودم و با تو من دل دادم و نفهمیده و نسنجیده و با تو من دل دادم اوچه لبای بچم اوچه جان جانی اوچه من دیگه نمیتونم چیده پای بچم تمام خواتیرم شدم نکن میفهمین اوچه چیده جان پای بچه جان چی گفت اگه شوهرم جوابم رو داد چی؟ از قفای ای خدا جان. دختری گیره کوچگر نکن بچم گیره نکن من در پیش مردم چه سر من میبردارم نشه. خیلی خونه آبروی بیا. من چی میشود گوش کن بچم آرام شد خیلی خونه بیا اوچه جان خونه بیا من خودم چورای او را میبینم خیلی خونه بیا кордаям занг безанӣ кати ҷуромам занг безанӣ хона миём хоб мекун шавда телефонам бегирӣ бековӣ ич хеле зиндагиай гӯш кун зиндагӣ намефора намефора ҷавоб та додам бира дафша фаҳмидӣ эй ту барои бойгарӣ барои нафси худ ишқе ки мо бо хуни дил сохтем вайро поймон мекунӣ алло лабай хуршедҷон маро шинохтӣ мани муниса не нашнохтам кадом муниса маро гулӣ гуфта садо мекардӣ фаромӯш кардӣ шинохтам хуршед лабай маро бубахш
من نسبتی تو ناحقی کردم. خای امروز آه تو باشد وقتی مرا سوزان. من خوشبختی را ندیدم. مرا ببخش التماس. من پشیمانم. میتوانیم در یگان جا بخوریم؟ салом мухлисои беҳтарини ма ногуфта намона ки дар канали ма канали Алдини Фахрдин киноконкурс рафтеста ки 4 тамошин як миллионда конвертои пулияй ай 100,000 то 50,000 сита телефони айфон ҳамаи меояй шумои мухлисо фақат бидроен билета харидорӣ кинен чек шада ватсап партоем поёнда меброя мо ба шумо ҳатман билета равон мекунем ногуфта намона ки дар бозии мо 171 дона призай бо болои ида мо калисаи билетмона маълум кардагием хеле ки шумо шоҳид ҳастен бисёр бо зиёда калисаи билета намеган ҳамин сабаб мо хостем ки шумо ҳамаша пурра бифаҳмед калисаи билети мо 6990 дона хатон ҳисоб кине бинем бачаёча касе ки билета харидорӣ мекуна албатта ба дили пир бигира бозӣ хидмай ина хусравҷон мошино қати як бор шинос ку мухлисора просто мошинои бомбаҳай бародарои азиз шоҳҷоизаҳои мо ина мерседес 111 кузов мошини ҳамаи ҷош кор мекунад ҳамаи навартош плюс шоҳҷоизаи главни Lexus RX 350 ки ба 115 сомон бизан зиндагӣ далиш мешавад якта дига Lexus ҳастай 350 2008 ишам чайкай бародаро чӣ хеле гуфта будам мешини ҳамин оборотгириш да гап нестай баъд любителое ки BMW духтаракам ҳам ҳастанд бале махсус барои духтаро ҳамира фикр кардагим бидро ба 115 сомон билет бигӣ соҳиби анами шоҳҷоизаҳо шуда ногуфта намонад плюс 30 дона айфони дигай 1 миллион дига да конверти пулияй бидроин дастгирӣ кинен шоҳҷоизаҳо нигоҳ кун дар ҳолати беҳтаринай мошиномон утилизатсия тимнит дар ҳолати беҳтарин қарор дорад чӣ хеле ки дидестем бародарон номерои ватсап номерои душанбесити намиҷа мондагиай дар душанбесити сумта мегзаронӣ чекта дар ватсап равон мекунӣ билетат ҳатман меравад як дона билет бихар да 1000 рубл бахти хита бисанҷ барои ҳамаи шумо бурбории таманно дорум